барои чӣ мо хавотир мешавем ва метарсем? Медонистед, аслаш хавотир шудан ва тарсидан ин ҳиссиёти нормал ва оддӣ мебошад дар баъзе ҳолатҳо. Яъне ин инстинкти муҳофизакунанда шуморо муҳофиза мекунад. Шумо вақте ки метарсед, рафта пулкор мекунед, аз гушта мондан тарсида, пулкор карда худатон ба хӯрок мепазед, хӯрок тайёр мекунед. Ё ин ки вақте ки шумо метарсед ки касал мешавед, меравед ба духтур, анализ месупоред. Ҳамин гуна хавотир ва тарс дар баъзе ҳолатҳо шуморо муҳофиза мекунад ва шуморо кӯмак мерасонад барои зинда мондан, барои худатонро эҳтиёт карданатон. Лекин агар одам ҳама вақт хавотир шуда зиндагӣ кунад, ҳама вақт тарсад, ин яке аз аломатҳои касалиҳои рӯҳӣ, ҷисмонӣ шуданаш мумкин. Масалан, оддияшро гирем. Агар одам дар организмаш норасоигии хун дошта бошад, яъне ки анемия, ин ҳолатҳо ба тарс овардан расониданаш ҳам мумкин. Ё ин ки агар одам бисёр травмаҳои рӯҳӣ дошта бошад, яъне ки психотравмаҳо, ин ҳам ба тарс ва хавотирҳои бехуда оварда мерасонад. Дар ин ҳолат кӯмаки мутахассисҳо лозим мешавад. Асосияш дар вақте ки одам хавотир мешавад ва метарсад, решаи ин хавотир ва тарсро ёфтам. Ин шуморо озод мекунад аз ин ҳиссиёт.